салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, хамилён барашко бо омад. И тамом шидагӣ буд, ҳама ҷода тамом шида буд. Бори тозаш ина бори нав омад буд духтарако. 160 сомон як либос шай донада. Касе ки аз 5 либос боло мегира 140 сомони духтарако. Бинен чихе рангои хуш омадагай. Оз якта ба якта ма шумода нишон метиҳам рангоша бинен духтаро. Ина марҳамат, ина бо ранги ҳами беҳад пасонай рангошон. И медонед савзи ранги савзи талхабарг баринайда. Бо ина мхе ранг мезана диден? Хамилёнай, мхе ранги хушрӯ метия. Баъд ина сиё, духтаракое ки сиё пристабде бинен блески чихе тозаяй. Блески хушрӯ дора. Ана 160 сомон ана мхе бейнигинша я либосаш. Баъд духтарои хушрӯ. Ана и рангаш нав омад, и ранг набуд удаф бори мода. Ҳозир омадай. Беҳад хушрӯ ранг королевский бархат метова. Блескшаку бинед нагуфтани блескаш. Аҷоиб хушрӯ, бардовӣ. Мана и ранга медонам ки бисёриё мепирсан. Аз наздик бо хушрӯи бадай духтарако. Марҳамат ана иша бинед бо чихи ранги хушрӯай сиренивӣ. Сиренивиам пристабдан духтарои мо. Ана баъд вая нишонтед зарда. Зард тамом шидагӣ буд. Ҳозир ма шумода зарда овардиам бори навда нишон метиҳам. Мана инами ранга ҳами қадухтаракои мо пирсидан. На марҳамат духтаро зардаш омад бори навда. Хулас метавонед дархост кунед. Мо фақат доставка мекунем духтаро, точка надорем. Барои авай касе да доставка дар кор боша метавонед нависен. Мана ҳамаш хушрӯай бовар кунед. Блескои иёра гӯен аҷоиб бо фасонай. Мана и рангшам диден. Ина савз чашай бо иштига рангай. Иҷада бор беҳад бисёрай духтарако. Ана духтаро инаи кабутшам беҳад кабути хушрӯай бори навинка. Марҳамат хоҳишмандо хоҳен азиш дархост кунед. Хулас духтарако ин буд ҳамаи он новинкое ки дар хамилён омадагиай. Ина дар кор бошад скриншот карда партоен доставкара ма шумода фаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, анака сангдори барашкара мехоҳам шумода нишон диҳам. хамилён барашкара. Марҳамат инамихе сангои хушрӯви хамилён доранд хичонам. Баъд материалам хамилёнай духтаро. Нархи дона 180 сомонай. Нархи оптови 160 сомонай духтаро. Агар ки аз 5 та боло гирен ба оптови ҳисоб мешава. ҳозир ма шумо дар рангоша нишон метиҳам. ина сангошон инами қолабай духтарако. марҳамат хоҳишмандо касе дар корай шумо метавонед нависен. мана мо доставка мекунем. марҳамат доставка фақат дар дохили тоҷикистон дорем духтарако. ҳамишам ба назар гирен. баъдан медонен инамхе сиёҳ шомадай сиёҳа мепирсидан духтаракои мо. марҳамат ино барашкаи холӣ нестан духтаро. ино хамилён барашкаян. ира бенигинаш 160 сомонай бенигинаш худаш. иҷада ҳозир мо вайша нигиндорша 180 нишон додистем шумода. ина духтарако дар кор бошад шумо нависен. чихеле гуфтам касе ки аз 5 та боло мегира 160 сомонӣ метиҳем. оптум ҳисоб мешава инами сангдорора. мана ана и савзи хушрӯая. мана не рангш омадест дар телефон. хулас ина бинен духтарако чихе хушрӯай. ана и рангшам беҳад ранги хушрӯчай. аз инам нағз харидорӣ мекунам. марҳамат ҳозир бо дигар рангам дорем. духтарако блески ира биненам қафасонай бовар кунен. ана и бо дигар рангаш диден. хулас ҳамаш хушрӯай ҳамаш фасонай. чихеле гуфтам агар 5 либос боло гиред 160 сомонӣ. агар ки якта гирен 180 сомон як либосаш. боқӣ саломат бошед. хайр то наворҳои оянда.